روز بخیر بیننده های عزیز آزادی. برنامه نویدی بمدادی رو برای امروز 3 فوریه از دوشنبه تقدیمتان میکنم. امیدوارم خوبید و ما رو تماشا میکنید. سروینازی روحلو هستم و تا 10 دقیقه دیگر با شما خواهم بود. ساعت در دوشنبه 11. سرخطی مهمترین خبرهای روز. یک سوکینی ورухро با طلب قرغیزستان در روسیه دستگیر کردند. Мансабдорони тоҷик به иҷозаи президент олим намешаванд. 63000 тоҷикистонӣ соли гузашта шаҳрванди Русия шуд. фурқат абдуфаттоев шаҳрванди 45 солаи тоҷикистонро бо дархости қирғизистон дар ноҳияи кугарчиски бошқирғизистони Русия дастгир карданд. пайвандонаш гуфтанд мақомоти қирғизистон абдуфаттоевро ба гӯё тирандозӣ ба сӯи қирғизистон дар рӯзи 13 марти соли 2019 айбдор мекунанд. ҳол он ки ба гуфтаи онҳо вай дар он вақт дар шаҳри Новосибирски Русия қарор дошт. мақомоти Тоҷикистону Қирғизистон расман шарҳе надоданд. Фурӯзон Неъматов бародарзодаи Фурқат Абдуфаттоев рӯзи 2 феврал ба Радиои Озодӣ гуфт амакаш дар дукони ӯ ба ҳайси фурӯшанда кор мекард ва рӯзи 31 январи имсол дастгир шуд. фурқат Абдуфаттоев аз ҷамоати Ворухи шаҳри Исфара ва минтақаи ҳаммарз бо Қирғизистон аст. сокинони ҷамоат тасдиқ карданд ки рӯзи 13 марти соли 2019 дар марз моҷаро рӯй дода буд. бори дуввум аст ки бо дархости Қирғизистон сокинони Ворух дар Русия боздошт мешаванд. як моҳ пеш бо дархости Қирғизистон Диловар Ҷураев сокини дигари Ворух ҳам дастгир шуда буд. Тоҷикистону Қирғизистон беш аз 976 километр марз дорад, вале ҳал ношуда мондани мақоми 504 километр сарҳад ба яке аз мушкилоти ҷиддии миёни ду ҳамсоя табдил шудааст. дар минтақаҳои марзии байни ду кишвар, асосан дар қитъаҳои байни вилоятҳои суғди Тоҷикистон ва бодканди Қирғизистон соли чандин задухӯрд ва муноқишаҳои марзӣ рӯй медиҳад, ки гоҳе бо марги одамон меанҷомад. Мансабдорони Тоҷикистон вазифадор шуданд ки танҳо бо иҷозаи расмии президент рисолаи илмӣ дифоъ кунанд. ин дар ҳоле аст ки пойгоҳи мустақили дисернет дар 3 соли охир чандин мансабдори тоҷикро ба плагиат ё рӯйбардор кардани осори олимони дигар муттаҳам карда баъзе аз онҳо ин иттиҳомро напазируфтанд. комиссиони олии аттестатсионӣ назди президенти Тоҷикистон дар номае ба шӯроҳои илмии донишгоҳҳои кишвар дастур додааст рисолаҳои кормандони ниҳодҳои давлатиро танҳо пас аз иҷозаи президент баррасӣ кунанд. ин дастур дар нимаи соли гузашта омода шудааст, аммо аксар шӯроҳои илмии донишгоҳҳо онро тоза дастрас карданд. ин тасмим дар ҳоле гирифта шудааст ки пойгоҳи интернетии дисернет аз соли 2018 ба ин сӯ рисолаҳои олимони тоҷикро аз ғалбер гузаронида навиштаҳои чанде аз онҳоро плагиат номид. намояндагони кумитаи ҳифзи муҳити зист дар Тоҷикистон дар ҳамлаҳои бабри барфӣ ба чораҳои мардум худи сокинонро гунаҳгор донистанд. дар моҳи октябри соли 2020 бабри барфӣ дар ҷамоати бартанги ноҳияи Рушон даҳо сар моли сокинонро кушт. Убайдулло Акрамов, масъули кумитаи ҳифзи муҳити зист, рӯзи 2 феврал дар нишасти хабарӣ дар Душанбе гуфт сокинон чорворо ба минтақаи гаштогузори бабр мебаранд ва бо ин амалашон хашми ҷонварони нодирро меоранд. сокинон мегӯянд чунин натиҷагирӣ дуруст нест. бабри барфӣ аз партовҳои чорво, аз муҳинаи чорвое ки дар табиат ҳаст пайхаст карда ба маҳаллаҳо ҳуҷум мекунад. агар мардум сари вақт ҳамин чорвошона дар хона нигоҳ доранд ба табиат набаранд, ин ҳодиса ба амал намеояд. пештаки ёддаш кунад мувофиқи хусусиятҳои биологии бабри барфӣ ин хусусият дар табиат ёбои дар вай нест. леки бо назардошти онҳо ки мардум экосистемаи бабри барфӣ рӯз аз рӯз маҳдуд карда истодан, вай маҷбур аст огоҳ кунад, зеро ки бабри барфӣ як вақте ки як гузро мекушад дар табиати ёбои вай ҳамонро ғизо мегирад. ин авҷояд ки ҳозир қариб 40 тара мезанад. барои он ки ин огоҳӣ аст ки ҳозирам аз зиёд нашавад ва экосистема ворид нашавед. Радиои Озодӣ пештар дар бораи ҳамлаву боздошти бабри барфӣ дар ноҳияи Рушони вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон гузорише таҳия карда буд. Дар Тоҷикистон бабри барфӣ ҷонвари нодир аст ва бар асоси қонун дар сурати ҳамла ба чорвои мардум низ набояд кушта шавад. сокинони маҳаллӣ мегӯянд баъд аз ҳамлаҳои батакрор бабри барфиро дар Рушон боздошт карда ба як маркази махсуси нигаҳдории ҳайвоноти маҷрӯҳ интиқол доданд. бо гузашти 3 моҳ бабр ҳанӯз ҳам дар ин марказ нигаҳдорӣ мешавад. дар Тоҷикистон бабри барфӣ
дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон ва дар қисмати аз вилояти Хатлон зиндагӣ мекунад. Теъдоди онҳоро бештар аз 300 сар ҳисоб карданд. ин ҳайвон дар рӯйхати ҷонварони нодир аст ки танҳо дар 12 кишвари дунё монданд ворид шудааст. соли гузашта беш аз 656 ҳазор шаҳрвандони хориҷӣ шиносномаи Русияро гирифтанд ки ин рақам дар 15 соли ахир рекорди унвон мешавад. аз ин шумора тақрибан 10%-ашро зодагони Тоҷикистон ташкил медиҳанд. дар соли гузашта бештар аз ҳама украиниҳо шаҳрвандии Русияро қабул карданд. дар ҷои дуввум тоҷикон буданд. тибқи омори расмӣ соли гузашта 63400 нафар зодагони Тоҷикистон шиносномаи Русияро гирифтанд. аз соли 2019 Русия тақдими шаҳрвандии ин кишвар ба мутахассисони хориҷиро осон кардааст. агар пештар барои гирифтани шаҳрвандии Русия мутахассисонро зарур буд дар қаламрави он кишвар то 3 сол зиндагӣ кунанд, ин муҳлат ба 1 сол поин оварда шуд. шаҳрвандии Русияро бархе шаҳрвандони Тоҷикистон барои дарёфти кори беҳтар хуб медонанд, вале бархе мегӯянд бо вуҷуди дарёфти шаҳрвандӣ дар ин кишвар бегона боқӣ хоҳанд монд. Русияро барои муносибати нохубаш бо миллатҳои дигар интиқод мекунанд. дар гузашта чанд чеҳраи шинохта ба мисли Каромат Шарипов ҳомии ҳуқуқи муҳоҷирон аз шаҳрвандии ин кишвар маҳрум ва ба Тоҷикистон ихроҷ шуд. ҳукумати Русия пешниҳод дорад шаҳрвандони хориҷие ки ба ин кишвар бевиза ворид шуда беш аз 90 рӯз мемонанд, аз ташхиси тиббӣ ва сабти биометрӣ гузаранд. тарҳи қонун дар ин замина дирӯз ба Думаи давлатӣ ворид шудааст. муаллифони тарҳ бар ин боваранд чунин тадбирҳо барои беҳтар кардани амнияти беҳдоштиву санитарӣ дар Русия ва ҳамчунин пинҳон намондани маълумоти шахсии хориҷиёне ки узви гурӯҳҳои ҷиноятпеша ҳастанд мусоидат хоҳад кард. ба қавли муаллифон то 1 марти соли 2020 гурӯҳи хориҷиёне ки бидуни виза ба Русия ворид шудаву беш аз 3 моҳ дар он ҷо монданд 2,5 миллион нафар ҳисоб шуданд. ташхиси ҳатмии тиббӣ ва сабти биометрӣ ба ноболиғону афроди бознишаста дахл нахоҳад дошт. соли гузашта ҳангоми сохтмон дар нерӯгоҳи барқи оби Руғун 3 нафар ба ҳалокат расидааст. дар ин бора дирӯз хадамоти назорати давлатии бехатарии кор дар иншоотҳо хабар доданд. ба гуфтаи Санъат Раҳим, раҳбари ин хадамот, ҳамчунин ҳангоми пешбурди корҳои бунёдӣ дар нерӯгоҳ 15 нафар сохтмончиён маҷрӯҳ шуданд. ин мақомдор мегӯяд ин ҳодисаҳои нохуш бинобар риоя накардани талаботи бехатарӣ ба амал омаданд. ӯ аз ҷумла афзуд, дар умум соли гузашта дар корхонаҳо ва иншооти мухталиф дар ҳоли сохтмон қарор дошта дар Тоҷикистон 31 садама рух додааст. 8 нафар қурбонии ҳолати фавқулода ва 33 шаҳрванд маҷрӯҳ шуданд. мақомот мегӯянд ба ҷабрдидагон ва оилаҳои қурбониён кӯмаки яквақтаина ба маблағи умумӣ беш аз 109 000 доллар пардохт гардидааст. ҳамчунин зикр шудааст ки бинобар хунукназарӣ дар вақти кор нисбати 20 раҳбари корхона чораҳои маъмурӣ андешида шуда ба маблағи 8000 доллар ҷарима шуданд. додгоҳи вилояти Хатлон як сокини ноҳияи Хуросонро ба 18 соли зиндони низомаш сангин маҳкум кард. додситони кулли Тоҷикистон бо нашри хабарнома мегӯяд, иттиҳоми Ҷалолиддин Исломов дар мавриди заҳролуд кардани хӯроки аҳли хонаводааш исботи худро ёфт. ба қавли манба маҳкум шуда ки майнӯш будааст. аз рӯи хусумати шахсӣ моҳи сентябри соли гузашта ба деги хӯрок маводи заҳрогинро меандозад. дар натиҷа модари Исломов ба ҳалокат расида, 6 нафари дигар аз ҷумла 2 кӯдаки хурдсол бо заҳролудшавӣ шадид дар шӯъбаи эҳёгарӣ беморхона бистарӣ шуданд. гуфта мешавад, даъвои аҳли хонавода сари майнӯшии Ҷалолиддин Исломов мояи аслии муноқишаҳои оилавӣ будааст. маълум нест ки назари худи Исломов ба ин иттиҳом чи аст ва то куҷо ӯ дар додгоҳ айбномаро эътироф кардааст. садри аъзами Олмон Ангела Меркел гуфт ки то охири тобистони соли ҷорӣ ҳамаи афроди болиғи кишвараш ваксинаи зидди коронавирус дарёфт хоҳанд кард. Меркел баъди мулоқоти рӯзи 1 феврал бо мақомдорон, ширкатҳои дорусозӣ ва Комиссияи Аврупо дар ин бора хабар дод. як қисми даъвоҳо бо ҳукумати Олмон аз ин иборат буд ки раванди ваксиназаниро ба кундӣ пеш мебарад. Меркел гуфт, барои ин далелҳои асоснок доранд. садри аъзами Олмон сокинонро ба сабру таҳаммул даъват кард. Вай гуфт, раванди интихоби ваксина бояд ба дурустӣ озмуда шавад ки дар ниҳоят боиси беэътимодии мардум нагардад. Ангела Меркел афзуд, то охири тобистони соли ҷорӣ ҳамаи 73 миллион сокини болиғи кишвараш ваксина хоҳанд гирифт. Бонки миллии Тоҷикистон қурби сомониро дар баробари асъори хориҷӣ барои имрӯз 3 феврал чунин таъин кардааст.
бинандаҳои азиз, хабарҳои тозаи Тоҷикистону ҷаҳон дар барномаи Навиди бомдодӣ тақдими шумо шуд. Тафсилоти аз ин ҳам бештари матлабҳои моро метавонед дар сомонаи радиои озодӣ дар ин суроға озоди.орг пайдо кунед ва ҳам мутолиа намоед. То барномаи баъди, худо нигаҳдоратон.